дар доираи нақша чорабиниҳои Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо Лигаи футболи кӯдакон ва наврасони Федератсияи футболи Тоҷикистон дар ноҳияи Ёвон мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба футбол барои дарёфти ҷоизаи мураббии шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон собиқадори футболи кишвар Владимир Ғуломҳайдаров байни наврасони синни соли то 12 сола роҳандозӣ гардид. Дар маросими кушодашавии ин мусобиқа роҳбарияти ноҳия, масъулини Лигаи футболи кӯдакону наврасони Федератсияи футболи Тоҷикистон ва собиқадорони соҳа ширкат варзиданд. имрӯз дар ноҳияи Ёвон бори аввал бо дастгирии бевоситаи мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии ноҳияи Ёвон ва Федератсияи футболи Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо Лигаи кӯдакон ва наврасони Федератсияи мазкур дар ноҳияи Ёвон мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба футбол барои дарёфти ҷоизаи мураббии шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон Владимир Ғуломҳайдаров байни синну солҳои 2012 баргузор гардида истодааст. Пеш аз ҳама баргузории чорабинии мазкур дар доираи эълон гардидани рӯзи ҷаҳонии футбол ки бевосита бо дастгирӣ ва пешниҳоди раиси шаҳри Душанбе президенти Федератсияи футбол муҳтарам Рустами Эмомалӣ соли 2024 ҷашн гирифта буд, баргузор гардида истодааст. Мо боварӣ аз он дорем ки пеш аз ҳама дӯстиву рафоқат байни дигар дастаҳо, байни дигар машварзон дар ҷумҳурӣ зиёдтар мегардад ва баргузории чунин чорабиниҳо дар сатҳи маҳал дар солҳои минбаъда низ ба нақша зиёд гирифта хоҳад шуд. роҳбарияти ноҳия зимни суханронӣ зикр дошт ки чунин мусобиқа бори нахуст дар ноҳияи Ёвон ба роҳ монда шуда барои футболбозон дар варзишгоҳи марказии ноҳия шароити мусоиди бозӣ фароҳам оварда шудааст. Гуфта шуд ки эълон гардидани 25 май ҳамчун рӯзи ҷаҳонии футбол бо ташаббуси бевоситаи президенти Федератсияи футболи мамлакат муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҳамасола боиси ифтихору рӯҳбаландии дӯстдорони сершумори футбол гардида сол то сол сафи дастаҳо ва футболбозон меафзояд. Мусобиқа байни синни соли то 12 сола дар сатҳи хуби омодагӣ миёни дастаҳои футбол ҷараён гирифт ва ин мусобиқа тӯли 14 рӯз идома меёбад ва беҳтарин футболбозону дастаҳо бо ҷоми мусобиқа ва медалу тӯҳфаҳо сарфароз гардонида мешаванд.